ассалому алайкум тамошобинони канали маъмур азия, хуш омадем ба канали мо. подписчикои азиз, имрӯз буқои фурӯширо навор мекунем. 7 сар буқои сементали тоза фурӯшӣ, дуташ калон, дигарош таи 1 сола майдак барои бастан. Адрес суроға, яъне шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, лави дарёи Элок. Рақамҳо дар поён ҳаст. Телефон WhatsApp кор мекунад. 24/7 метавонед муроҷиат кунед. Харидорои аниқ фақат. ҳозир дар ҷош як бор сёмка мекунем. баъд дута берун бароварда хушрӯ нишон метем тона. Мана буқои якум шайна. И калон ва и якум калон, на и дуюм калон ша. Хоб. Инаиш 1 солаву 2 моҳа. Анаиш таи 2 сола. 1 солаву ё 7 моҳ ё 8 моҳ. Мана инош ҳамаш таи 1 соло. 1 сол гузаштагӣ нест. Таи 1 сола. Хоб. Як бор тамошо кунед, баъд берун мебарем. Ай берунам хушрӯ тамошо мекунед. баъд иҷа хушхӯрам будааст. ҳозир хушхӯрам алоҳида навор карда мебарем. ёрам метавонед ай канал дар омода тамошо кунед. ҳозир ай қафошон навор мекунем. Қафошон. Ай қафошонам як бор бинед. ҳозир берун мебарем. Рагаштоноша, стойкоша хушрӯ мебинед. Хоб. касида маъқулай. ҳамаш ҳамин барои бонияй, барои эмда бастан, боқидан мегӯям баъзиҳо. акнун якта берун мебарем. хушрӯ тамошо мекунем подписчикои азиз. ҳамагӣ 7 сар буқа ҳаст. 5 та анаи размер, айда майда калон, майдатар хуллас. дутаи дига калончи хеле гуфтем. гапа бисёр намекунем. акнун дута берун бароварда нишон метем. мана подписчикои азиз, ай майдаш сар кардем. акнун якта ба шумо нишон метем. хушрӯ тамошо кунед. стойкаша, пародаша. инам ҳамин таи 1 сола. хӯрдану саломатиш 100%. хӯрданда саломатишда гаранти. ягон камбудӣ надорад. нархоша якбора гап мезанем. нархи 18 000 сомонӣ боз муомила дорад. доставкашам ташкил мекунад подписчикои азиз. рагаштоноша тамошо кунед. акнун дигароша тамошо мекунем ята. мана дуюм шай подписчикои азиз. и калонтар нисбат ин якумш. и 4 та я размера, якта майда, дута калона. ино банда омӯхта нестан, загонда гаштаги бисёртар. барои ҳамин рагаштанаш камтар, қиинтар банд қатӣ. хӯрдану саломатишда ягон камбудӣ надорад, ба гаранти шай. хоб, 4 тайра нархи авҷоя гап мезанем. аввал тамошо кунед. ай сеюм буқай, дуюм буқаи ки 4 тага я размер гуфтем ко. ай ва дуюм шай, обши сеюм. иш бешохе, варианти бешох.
бародаршон ҳамаш созанд. Хушрӯ, бародари базеб, бародари симентал. ҳозир айни вақти хӯрданшад. Ана ишам варианти бешовқ. Бухода гап нест неки. Бародаршон беҳад хушрӯ. Паҳмиша бинед. Қарай қафошам тамошо кунед хушрӯ ябор. Най чортагара чорумуш, калони шамияй байни чортагада. И весшам болотара нисбат ба дигарош. Хоб, мегзарем ба нархи навои чортага. И варианти шохдорош. Бародаро, нархи чортага 21,5-22 000 сомонӣ, боз муомилаи хушрӯ дорад, дастафкашам ҳаст. Паҳмиша бинед. акнун дутаи калона мебинем. Чемпиони видеомон ҳамин мешавад. Дутага калонаи майдашай. хушрӯ тамошо кунед, хел пародаи базеби хушрӯ дорад. хоб, нархи бародаро 34 000 сомония муомила дорад. Муомилаи хушрӯ дорад. Ана буқаи калон ҳамин мешавад. این حالی 2 ساله شدگی نیست. تایی 2 ساله. خب نرخ نوایی 35 000 سومانی باز معامله دارد. معامله خشرو دارد. برای زاد، برای بستن 100% بقا. استویکش تماشا کنید. ҳозир иҷа гӯсфанду қушхор будааст. саёрам алоҳида навор мекунем. аз канал дур наравед. инорам алоҳида навор карда мепартоем. инам фурӯшият.